антишпиони заводской дар модели нав ва дар модели кӯҳна. нигоҳ кунен, так бо диққат тамошо кунен. Опа, ай ду тараф ягон ҷои экранаш наметова. зуриш дар чие ки кае ки хона даромадӣ фората мекшиш. ин функсия боша дар S25 Ultra кор намекуна, яъне ин функсияра надора. ана эра меган экрани антишпион. ба ҳамин тамом хайрхуш мекунем. салому алайкум дӯстон, бо шумо ҳастам Одил Сафаров. дирӯз ай кор биромадан дара ногаҳон дар як ҷои пешпои худум замина нигоҳ мекунем ки коробкаи S26 Ultra. як хостум дар мусор партом бо ба хулосае омадам ки барои шуморо як абзори кӯтоҳ кунам. ҷаша шӯхӣ мекунам, ба ҳамин хотир як чойча дар пешактон монена анаки рафтем. гап мезанем дар бораи Samsung Galaxy S26 Ultra. комплект, дизайн, характеристика, нарх ва баъзе функсияҳоеш ки то ҳозира ягон та дидагӣ нестен. чанд сол пеш чӣ хеле ки медонен, ай ҳама модели легендарни ибд модели Samsung Galaxy S7 ва ин бошад дар болои стол Huawei Samsung Galaxy S25 Ultra ки материалаш титанай. медонем барои титан, барое ки пешаи iPhone 15 то 16 Pro Max материалаш титан баромада буд. ба ҳамин хотир S25 материалаша титан карданд ва ин боша телефони iPhone алюмини 17 Pro Max ва ин модел боша чӣ хеле медонен кадом материалай? материали алюмини S26 Ultra. дута моделш десае ки айқафои iPhone сир кардесай, материалоша копия ҳамон бировардесай. S26 Ultra 5 фишка дора, 5 фишкаи нав. якум экрани антишпионе ки дар ҷаҳон якум телефоне ки ҳамахел экрани антишпион мебарора. дуюм боша телефон функсияи нави AI дора ки любое видео, любое сурата метавонед ки ба таври автоматӣ монтаж, дизайн, любое коре ки худтон мехоҳен кардан гиред. сеюм боша камераи рӯшантар дора ки ай дигар моделҳои кӯҳна камераш бартарӣ дора ва стабилизатсия дора камераш ки дар ҷаҳон ягон телефон ихели камераш стабилизатсия надора. чорум боша корпуси телефон боша полностью алюмини сохтагианд ки ба чӣ хеле ки ба ҳаматон маълумай, моделҳои наве ки соли 2025-2026 биромадесай, корпусошона материалошона алюмини мекунанд. панҷум боша телефон ай 45 ватта бистарии аз зарядка гузашт ба 60 ватта бистарии аз зарядка ки метавонед ки дар теченияи 50-60 дақиқа телефон ай 0 то 100% пур шава. аз ҷиҳати размер, аз ҷиҳати дизайн боша пашти аз якдигар ягон фарқият надоранд. чиш фарқ мекунад? размераш пашти як хелай. тоқ агар S24 Ultra дар ёд дошта бошен, S24 Ultra ин кирпич буд, чор тараф шоркунҷа. 25 Ultra ра боша лавакоша камтара гуфти гапо тачид кардагиан гуфти устуо ва S26 Ultra ра боша пашти полностью полкруг кардагиан. медонем барои чӣ? ин ҳар як фирма секрети хиса дорад. агар дар S24 Ultra ту чихол дошта бошӣ, як галат чихол, дар ин модел S26 Ultra ӯ чихолот намешава. ба ҳамин хотир завод специально мекунад ки чихоли дар чихоли туғри нагирад. аз ҷиҳати дизайн боша камерашам пашти фарқ мекунад. ишам 5 та камера, ишам 5 та камера дорад. не ки дар поёни камераи боша як корпуси алюмини сохтагианд ки ранги Samsung-ои A26, A36, A56 ба ҳамун монанд кардагианд. ҷои зарядкаҳои ҳардаш Type-C ручка дора барои кор кардан, барои дизайн кардан, барои ягон кор бори дигар иҷро кардан ва дута сим-карта аз тарафи поён eSIM телефонҳо қабул мекунанд. аз ҷиҳати дизайн мегӯем пашти ягон фарқиятам надоранд. аз рӯи коркунии экрани телефон бигирем, S26 Ultra экрани телефон 120 Гц стандартни кор мекунад ва динамик AMOLED мешава экрани телефон. нигоҳ кунед телефон чӣ хеле плавн экран кор мекунад ва процессори телефон боша Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 мешава. Gen 5 дар соли 2026 ай ҳамада процессори баландае ки ин процессор фақат дар Samsung S26 Ultra мешава. 5 та камера, якум камераш 200 мегапиксел, дуюм, сеюм камераш 50 мегапиксели, чорум камераш боша 10 мегапиксел мешава. телефон боша 200x зум пеш мебарад. ин хеле камераи стабилизатадор дар ҷаҳон якум телефоне ки ҳамин телефонам S26 Ultra мешава. батарейкаи телефон боша 5000 мАч батарейка мебарад, яъне стандартни батарейка дора. IP68 боша защита IOP дора.
дохили обда 1 то 1.5 соата бемалол кор мекунад. Телефонам метавонем ки дар любой намуди бозиам истифода кунем. Агар аз ҳисоби кор гирем, дар навигатор беҳтарин вариант аст. Ягон ниқ короче телефон намешавад. як гироскоп мегӯям. барои бозӣ кардан агар бигирем, телефон варианти беҳтарин аст. барои чӣ? Барое ки экрани телефон 120 Гц стандарт кор мекунад. дар вақти бозӣ боша 120 фпс любой намуд бозия телефон меборад. гидроскоп телефон боша бе ягон часпидан, як чихел десен ё кунем, бе ягон часпидан телефон кор мекунад. агар аз дохили настройкааш шумо метавонед хитоб бидем кадоме ки мисол бозигари бозиро мефаҳмед ё кунем настройкааш мисол чихелай вақтон ба хотире ки телефон ба нархҳои худшон меарзад ё ки намеарзад. агар аз ҳисоби бозӣ гирем, дар игра телефон беҳтарин вариант аст. барое ки процессори ай ҳамада бақуввати дора ва одати часпидан телефон надорад. аз ҳисоби навигатор гирем, кадом метавонед ки навигатор бисёртар истифода мекунед, ин вариант метавонед ки гирен. ин модела барои шумо савия дода метавонам. нархҳои телефон ҳозираш боша ҳам баландшистай, ҳам поёншистай. ба ҳамин хотир нархи телефон сар мешавад ай 90 000 рубл. вобаста аз ҳисоби памят, цвет, нақш короче нархи навош пасту баланд шуданаш мумкин аст. ба ҳамин хотир нархҳои актуалӣ, яъне нархҳое ки дастрас ки ҳаррӯза нархҳоро мепартоем, ивазам шава, қиматам шава ки арзонам шава, дар ҳамин телеграм канал мепартоем. луч телеграм канали Realphone Москва гузаред. дар инҷа боша подробнияи ҳамаи нархномаи ҳамаи телефонҳо ҳамарӯза бохабар хоҳед шуд. кадом метавонед ки информация пратар мехоҳед гирен, рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки дар бораи ягон функсия ки ман гап зада барои шумо натонистам ё ки барои шумо нарасондам, метавонед ки занг занен, пурсон шавен, ҳам заказ кунед. доставкаам тамоми шаҳру областҳои Россияам дорем. агар ки дар Москва бошед, метавонед ки адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутырска, торговый центр Зелёный биёед.